шумо фикр мекунед ки алимент танҳо то 18 солагӣ пардохт карда мешавад? медонед ки модаронро низ ба супоридани алимент қонун метавонад ӯҳдадор созад? оё шумо медонед ки метавонед ба якборагӣ алиментро пардохт намоед? оё медонед ки барои пардохт накардани алимент қонунгузорӣ чӣ гуна ҷавобгарӣ пешбинӣ кардааст? салом, дар ин барнома бобати алимент, ҳуқуқу ӯҳдадории тарафҳо ва тартиби пардохти алимент маълумот медиҳем. алимент нафақаест ки як шахс аз рӯи қонун ба фарзандони ҷудозиндагикунандаи худ ва ба волидайни пиронсол медиҳад. алимент бояд чӣ гуна муайян карда шавад ва онро кӣ муайян месозад? алимент аз як тараф метавонад ҳамчун амали ихтиёрӣ бошад, аз тарафи дигар метавонад ҳамчун амале бошад ки бо қарори суд муқаррар шуда бошад, яъне тавассути қарори суд ситонида шавад. ҳар сол шумораи зиёди оилаҳо пош мехӯранд. дар ин миён кӯдакону наврасони зиёде бо модар мемонанд ки ба танҳоӣ наметавонад кӯдакони хешро хӯронаду пӯшонад. пас чӣ кореро бояд анҷом диҳад? тартиби кор бояд ҳамин гунае бошад ки падару модар ё ҳамон шахсоне ки ӯҳдадории алимент доранд бе дахолати судӣ, бе муроҷиат кардан ба ягон мақомоти дахлдор байни худашон созишнома банданд ва ҳамин созишномаро бурда дар идораи нотариалии давлатӣ расмӣ кунонанд. падару модар дар ҳамон созишнома шартоша менависанд ки чанд маблағ барои чанд фарзанд дар кадом моҳлат дода мешавад ва дар сурати агар таъмин накарданд ҳуқуқ доранд ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кунанд ба мақомоти судӣ ва тариқи судӣ низ ҳамин таъминот истонида мешавад. баъд аз 18 солагӣ низ алимент пардохт мешавад. дар кадом ҳолат ва чаро? дар бисёр ҷойҳо як фаҳмиши дигар нодуруст ҳаст ки алимент то синни 18 солагӣ пардохт карда мешавад. ин таҷрибаи умумӣ аст. ҳамон вақте ки мо ҷузъан нигоҳ мекунем, ҳолатҳои алоҳидае ҳастанд ки пас аз синни 18 солагӣ низ алимент пардохт карда мешавад. агар ҳамин кӯдак ё фарзанди ҳаминҳо таҳсил кунад дар муассисаҳои миёнаи касбӣ ё дар муассисаҳои олии касбӣ, агар дар муассисаи миёнаи касбӣ бошад, ин таҳсилоти миёнаи касбӣ бошад, ин то 20 солагӣ ва барои таҳсилоти олии касбӣ то 24 солагӣ ҳамин маблағи алимент пардохт карда мешавад. оё барои супоридани алимент падар ӯҳдадор мегардад? дар ҷомеаи мо ҳамин гуна як фаҳмишҳои нодуруст аст ки танҳо гӯё алиментро бояд ки падар супорад. ҳамин фаҳмиши нодуруст аст. қонунгузор бисёр мушаххас карда, албатта пеш аз ҳама падар ё модар инҷа ҳамроҳ шуда метавонанд, бобои биби ҳатто метавонанд ки алимент пардохт кунанд, бародар ё хоҳари калон ки қобили амал бошанд тавонанд, онҳо низ метавонанд ки алимент супор бошанд. ва дигар хешовандони наздике ки имконияти хуби молиявӣ доранд ва метавонанд ки алимент пардохт кунанд, метавонанд бо қарори суд нисбати онҳо низ ҳамин пардохти алимент татбиқ карда шавад. модар дар он ҳолати алимент месупорад ки агар падар аз ӯҳдаи пардохти алимент набарояд ё агар ҳамон кӯдаки маъюби ё фарзанди маъюби гурӯҳи якумдоштаи ҳаминҳо агар дар таъминоти падар бошад, падар ҳуқуқ дорад ки аз модари ки онҳо ҷудо шуданд талаб кунад ки барои нигоҳубини ҳамин кӯдак ё ҳамин фарзанд ту низ бояд саҳм гузорӣ. дар ҳолати ба ҷавобгарӣ кашидани тарафи алимент супоранда алимент пардохт карда мешавад ё не? шумо фикр мекунед ки не? агар ҳамин шахсе ки ӯҳдадор шудааст ки алимент пардохт кунад, алимент пардохт накунад, агар яъне бадқасдона, яъне новобаста аз он ки созишнома ҳаст, новобаста аз он ки қарори суд ҳаст, вай бадқасдона агар даст кашад гӯяд ки ман ҳамин алиментро намесупорам, нисбати вай ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ карда мешавад. ҳамина қонунгузор муайян кардааст ки агар ҳамин ҳолат зиёда аз 3 моҳ тӯл кашад, яъне напардохтани алимент, метавонанд ки нисбати вай парванда оғоз кунанд ва ба ҷавобгарӣ кашида шавад. яъне ҳамин нафаре ки корҳои ислоҳӣ фармиданд ё корҳои ҳатмӣ фармиданд ё 2 сол адои ҷазо карда баромад, боз агар ҳамин амалро такрор кунад,
که نسبت وی تنها محروم کردن از آزادی به مهلتی تا 3 سال پیش بینی کرده میشه. ضمن محروم شدن از آزادی یا محروم ساختن از آزادی در مؤسسه اصلاح جزا و مهنت فرا گرفته میشه. اونجا کارهای معین است که در اونجا اجرا میکنند، مانند همین صندوق سازی میکنند و مثلا مانند همین کرسی ها میسازند در اونجا. دیگر وسیله های زیادی کاری هست که معاش مزد پرداخت کرده میشه و حساب همین مزد به منفعت کودک ستونده میشه. алимент дар ҳолати ҷои кори доимӣ ва даромади иловагӣ доштани падар бо назардошти шумораи фарзандон аз ҷониби суд муайян карда мешавад. агар як фарзанд бошад аз 4/1 даромад, агар 2 ва ё зиёда фарзандон бошанд 50% даромад. дар ҳолати набудани ҷои кори доимӣ ҳаҷми минималии алимент барои фарзандон аз ҷониби суд бо назардошти ҳамаи ҳолатҳо муайян карда мешавад. ببینید اینا میتونند که وقت همین مبلغ رو پرداخت کنند، همچنین میتونند که یک دفعه پرداخت کنند. یک نفر میتوند که یک مثال اموالش رو، مثال نقلیاتی ماشین خدمت، ماشین باشه، ماشین اتومبیل، همین اتومبیل رو میتوند که همچون الیمنت سپارند و اون رو میتونند فروشند یا به اجاره دهند و از همون درآمد وی تامینات همین کودک یا تامینات دیگر نفر به عمل برده شد. ҳифзи оила, иштироки падар ва модар дар тарбияи фарзанд ниҳоят муҳим буда барои рӯҳам ба камол расидани кӯдак мусоидат мекунад. оила ва фарзандони хешро ҳифз кунед. то нашри дигар, хайр.